охирин суханои шумо бародар Абдурахмон? охирин суханои ман ҳамине ки имрӯз зиёди сабаби оне ки амри маъруфа кам кардаgan улимои моро зиндонӣ кардан аз нигоҳи динӣ илми динӣ ҷавонони мо камакак сиз шидан мутаассифона ва имрӯз бидонем ки якам аз ман сар карда ва касе ки ҳаст дар амири дунё ҳамаи мо гунаҳгорем ва гуноҳои мо сабаб намешаванд ки мо амал накунем. вақте ки дар роҳ меомадем як суол дар сар омад ки вақте ки ман ба худат занг задам навиштам дар фейсбук ки ман мехоҳам бо худат як мусоҳиба дошта бошам, чӣ фикре дар сарат омад, чӣ эҳсосе дошти дар ҳамин вақт? ман дар он ҷо нависондам то микрофон дорем ё ки не? яъне фикри шумо аввалин фикри микрофон буд? Не, балоки ман вақте ки ютуб омадам видеои шуморо бо Мидуни Кабирӣ аввалша дидам, баъд дидам ки дар дастон микрофон петличка надорен. вақте ки петличка боша одам ба ҳазур мешина суҳбат мекунад мисол, аммо вақте ки микрофон ки боша пас мега ки кай гапша тамом кардагӣ кай гапша тамом мекунад, одам ба ҳазур нестай ва наметавонад чӣ дарде ки дар дилш дора ҳамон гапа бизана. ва як вау набуд барои мара, яъне ки ин чизе буд ки ин рӯзо ки пагоҳ ба сари мара меомад, яъне менависондем ки Абдурахмон мо қайти суҳбат кунем. яъне боварӣ дошти ки як нафар меобуд суҳбат мекунад. яъне пеш аз ин ки ман барномаама шурӯъ карда будам суҳбат бо мардуме ки мардум мешиносанд шумо аз ин интизорам доштем ки ман бо шуморам суҳбат мекунам? Не, вақте ки дидем ки чандин видеотон биромад уже бо Ашраф ки Муҳиддини Кабирӣ ва акаи Литва рафтен, исмиш чӣ буд? Сулаймон Давлатов. ва уже гуфтам ки касе ки дар мин наздикиай ӯ ба пеши вақте шумо Литва рафтем пас ман ҳамсоятонам ба пеши ман ҳамин мақсадия ба пеши бисёри одамон мерем. Логика. ташаккур, беҳтарин ки хуб логикатон кор мефармен. як чизи дигар ки хеле муҳим аст, шу барои бародаро бифаҳмон ки вақте ки мо мехостем мусоҳиба бигирем ё ин ки интервю бигирем, чӣ коре бигем ки ба сари мо омад, чӣ мушкиле омад ки мо натонистем ки яъне зиёда аз як соат ҳамин мусоҳибаро бигем ки ба анҷом расонем? мо афсӯс ки хай оператори профи надорем ки мисол гап ба гирди атрофа нишон бития. мо яке аз ҷойҳое рафтем ки бизнес ҷои одамони миллионер, ҳаятраи ҷинсӣ ва ҷои айтишникое ки ман дар ин ҷо кор мекардам ва практикум мекардам ва дар оҷа ресторанҳои мисол қимат буд ва рафтем он яъне ки бе резервиран мумкин нест бидрои, яъне ки бояд пешакӣ заказ кунӣ, пешакӣ столик заказ кунӣ ва гуфтанд ки шумо афсӯс ки пеш як чанд рӯз пеш занг задагӣ набудем, наметонем дар ин ҷо чиз кунем, суҳбат кунем ё ки интервю бигзаронем. ва пас борон сахт шид, тар шидагем ва зиёди ҷоро кофтем ва ахир баъди як соат пас ба мақсадмон расидем. таги моҳсида омада суҳбат кардесем дар пеши алтишати Дюссельдорф ва хай тарафҳоро агар баъд нишон бития метонем ки баъд монтаж кунем. дар замоне ки ман яъне ки шумо гуфтем ки биё скайпи ҳамин мусоҳибаро бикунем, ман ба шумо гуфтам ки не намехоҳем скайпи, мехоҳем ки шуморо бибинем, дар ин вақт чӣ фикр дар саратон омад? шояд фикр кардем ки ягон таҳдиди эҳсос кардем? бале буд ки хатим одам овардагем. яъне ҳамира ҳамчун таҳдид эҳсос? балки ман шумо хуб ки намешохтам, бале 100%. ҳамчун таҳдид негуфтам, вероятност аст, ман одам ақл дора. гуфтам вероятност шояд 1% боша ки шояд ягон каса хатиш меора ки шумо одаморо овардем ки мешиносам. яъне ки аз як тараф шинос биромадем. бале бале. хуб, дар бораи аҳзоби сиёсӣ чӣ гуфтанӣ? мисол дар бораи аҳзоби сиёсӣ, яъне ҳамаи Тоҷикистон ягон чӣ? яъне корошу хубай корое мекунанд? ҳичи гуфта наметонам. ба хотири чӣ? намедонам. чӣ хел ки масалан худ мегӯ як сиёсатмадори ҷавон ки хуб ҳаддиақал бояд ин боро фикрша дошта боша, чунки онҳоро дар дохили сиёсат яъне фикр мадорам. медонед чӣ? шумо далел чӣ мегӯянд, далелтон меорам. вақте ки Абубакр Сидиқ вақте ки пас аз оне ки бо муртадҳо ҷанг кардан шикаст додан онҳоро, баъд Абубакр Сидиқ ё ки Умар ибн Ал-Хаттаб буд, ба фикрам Аллоҳу аълам фаромӯш кардам. пас Халид бин Валид гуфтанд ки пас акун тарафҳои Форс ҳаракат кунем, тарафҳои Форс ва 13000 лашкар доштанд. гуфтанд ки ино нав ҷанг карданд, бигӯен ки кадоме аз инҳо агар хаста шидагӣ боша я отпуск бигиранд, бираванд дам бигиранд. аз 13000
11000 отпуск гирифтам ва ҳамагӣ 10000 монда. Баъд хат навис Халид ибн Валид радиаллоҳу анҳу ба Абу Бакр as-Siddiq гуфт ки о халиф гуфт мақсади гап ё амирулмуъминин мешавад фикрам. Навис ки мақсад ҳамагӣ 10000 нафар дорам лашкаре рӯи ка ба тарафи мора. Ҳамагӣ як нафар равон кард Қаҳқа ибн Амр радиаллоҳу анҳу. Ва пас вақте ки як нафар аз ба ҷои 11000 одам равон кард, пас ӯ да ҳайрат мон гуфт ки Абу Бакр бале Абу Бакр as-Siddiq радиаллоҳу анҳу равон кард. گفت Абу Бакр تو چیکار میکنی یک نفر روی کردی از با 11 نفر و ابو بکر as-Siddiq گفت که در اون قطاری که در اون گروهی که شخصانی به مانند قحقه ابن عمرو میباشد اون گروه الله به کمک نمیمونه. مقصد ما اینه که هر یک گروه باشد شرط نیست که اونها 100,000 باشن، شرط نیست که اونها میلیون باشن تا که غالیب ببرن. 10,000 باشن آدمان با تقوا باشن، مسلمانای خوب، پس اونها غالیب میبرن ان شاء الله. مقصد ما همین در این پیمان ملی هم که کسیش باشه نباشه نیتاشون خالص باشه باشن همشون آدمان با تقوا بدون اینکه به مقصدشون برسن. اما نمیخواد. با تاجیکان اروپا چی گفتنی؟ با تاجیکان اروپا سوال دشواره که راستیه. من سوال نکی دیدم دین اینترویوتون تماشا کردم. در سلیمان دولتov در مویدین کبیری هم گفتین سوال دشوار داده نکردن. گفتنیم که الله بترسین. اما هم میخوام. بله. نمیخواین کمی شرح بدین؟ بابا؟ نمیخواین کمی شرح بدین؟ مثال میدونین چی؟ همین چیزای کمبودیایی که خودت میبینی و میخوای که تاجیکای ما اصلاح شوند. چی کمبودی‌ها را تو در تاجیکان اروپا از آن جمله آلمان میبینی؟ همین که میویان 10,000 евро маош мегиранд ва мегӯянд ки тамом ма як хат аз краю тамом апай нилуфара киштам проблемаи апай нилуфара таҷовуз карданд проблемаи апай нилуфара проблемаи ман нест. аммо вақте ки хонагиҳошон як кас мехапа барои иҷоб мусалмонҳои тоҷик шумо дар ки ҷоин шумо номардо шумо беномусо мо дар ёрдам намекунед. яъне нафарое ки бетараф ҳастанд ва на мубориза мебаранд на ба хотири ислом кӯшиш мекунанд ин нафарҳоро даъват дорӣ ки ислоҳ шаванд. این افراد دعوا دارم که کارتون خطای مقصدی است. مسلمان باید این خیل بی‌طرف نباید باشه. همه وقت اقلاً باید به دلش نسبت همونها کینه داشته باشند. امروز حتی سبحان الله که کینه یعنی کینه نه یعنی که ناراضگی باشه نسبت مثال سیاست پیش گرفته امروز نه منافقای نامردایش کم دما. امروز سبحان الله فخر میکنن میگن پدر ملت های اروپا اومدن دیدن زندگی را. من حیران میشم که وقتی که اروپا میان میبینن این چیزها را بو میگن که پدر ملت اینجا. ما حیران میشم بخاطر دبی سعودیان ها شخصانی که اومدن باید با سواد نشدن اما چخلی بودن هم خموندن. یعنی شاید اون با فکر خود چیکار کردن در کار که این نفرها اصلاح شوند؟ چیکار کردن در کار که تا که اونها اصلاح شوند؟ خیلی دلیلشون میاری در دیسکوسیا میکنی خودشون بحث میکنی دیسکوسیا خودش برای همینه که تو که حقیقت معلوم میشود و حقیقت طرفداری خود پیدا میکنه و آدمی که قبول شاید نمیکرد پس قبول میکنه پس از این دیسکوسیا ها. مقصد همین خوبه بحثایی که بحثای علمی میکنن باید باشن. یعنی همین مصاحبه که ما میگذاریم خیلی خوب است. این مصاحبه خیلی من تو یک اینترویو اما مثال بحث بین بود دکس میشوه. یعنی خب ما در این حساب مردمانی قریب که یک عقیده داریم یعنی که یک مقصد گویا داریم یعنی که مثال یک حکومتی باشه و یک مثال ما که با شما صحبت کنن پس در اینجا این گپ میبره. حکومتی که در اروپا زندگی میکنن میبینن میگن میگن کاری من خطا بوده. ما برای همین کوشش میکنم با همین حکومتی ها مثال پراموی فیلم میکنم میگم من امروز پراموی فیلم دارم در شبکه اینستاگرام حکومتی ها بسیار تماشا میکنم مرا ام ودشنیکو کدامتون دختر داریم بیو کو گپ زنیم تا پیش مردک 40 ساله مایور تماشا دارم میگه کودک چی گفته است هم خیلی میگن ایگو دارن خیلی گنده و سکامر نیان. ما هم الحمدلله مسلمانان با مسلمان بودن فخر میکنم. پس بعد یک تا قطیم صحبت میکنن بعد نشون میدن مردم ببینین چه به سعودن. یک تحقیری که شما همیشه میشنوین چون یا که مینویسند مردم در شبکه اجتماعی که مثلا شما ریشی بزریش دارین یا اینکه بعضی کلمه‌های نادرست مثلا مخنث میگن از ایشون ناراحت میشین؟ مخنث کم میگن مخنث یعنی سبحان الله مخنث نمیگم بزریش دریشت آدمان حکومت 80% میگن دریشت فلان کنم چون که باید به ایمونن باید بار دیگه میگم که ریش ما موندگیم امروز خودم برای ریش مبارزه میبرم و محمد بهترین شخصیت دنیا محمد صلی الله علیه و سلم فرمان داده به صحابگان خودش گفته که از مشرکان فرق بکنید مویلباتون را کم کنین و ریشاتون مانید در راه شود. رسول الله فرمان داده سبحان الله. و امروز
ма риша мондагим дама меган бисёр дам ки дата намезебад бачаи хисрӯи мисол ришта бигӣ ришта намезебад ма да ҳамиё як нишон доданем доказат карданем ки бибинен мисол дар як хел одамо риш намезеба не ки ин нишон диҳада он несте ки бата риш назебад намон ёки ҳиҷоб назебад намон пас як хоҳари дигарам пайдо мешава мегӯяд ҳиҷоб ба дама намезеба намемонам ма гуфтанем ки ришам назебад ин гап ҷо надора фармонай бояд бимонӣ ҳиҷобам фармонай бояд бимонӣ. хуб ман ки нафари фарҳанги ҳастам боз ҳам мегӯм як хоҳиш дорам аз шумо агар ки метавонам хоҳиш бикунам шумо метонистен ки зиёд бигем ки тамошобин дорен бештар дар бораи фарҳанг масалан ниёзмандӣ ба забони тоҷикию дар ин бораҳо камкам суҳбат кунен ғайр аз ҳиҷобу масалан ғайр аз риш яъне тарғиби забони тоҷикиро бикунен масалан тарғиби хати форсиро бикунен тарғиб масалан фарҳанга бикунен. хуб дар ин масъалаи хати форсӣ чӣ қадар ки баҳсҳо имрӯз ҳастанд дар шабакаи фейсбук ва шабакаи интернет мавзӯъ тайёр кардагим имрӯзи гап ҳамчун барномасоз аз нигоҳи барномасозӣ чунки эрониам имрӯз охир субҳаналлоҳ давлати эрон имрӯз ядерная держава мебошад ва мисоли гап ҳамчун як барномасоз нигоҳи барномасоз тайёр кардагӣ будам ки видео кунам барои миллати тоҷик ва мехостам ки тавсия бидам ба ҳамаи бародарони худам ки мисол забони форсиро аз худ кунанд. нафароне ки масалан забони тоҷикиро намехоҳанд суҳбат бикунанд ба он нафаро чӣ гуфтанӣ масалан мегӯянд ки мо русӣ суҳбат мекунем забони тоҷикӣ дар ин ҷо дар кор намешавад. ма худам аз замон гурӯҳи одамон ҳастам ки мисол бо забони русӣ бе аксент суҳбат мекунам ва инро хуб хонагиён медонанд. ба давлати аврупо омадам ки мисол англисима дуруст кардам омадам рӯзои наздик аввал рӯзо мара форсо намефаҳманд форсо суҳбат мекунам онҳоро ман фаҳмидастам ки ахбори худмон суҳбат мекунанд мара намефаҳманд баъд дод мечард яъне тарҷумон дар кор буд бародарони тоҷик тарҷумон мекарданд ки абдураҳмони гапа гуфтестай он вақт ному шерзод буд 2016 баъд ман кӯшиш кардам ки забони форсиро аз худ кунам баъд ҳамин хел забони форсӣ кам беш арабӣ мисол баъд англисию дигар баъд дар забони русӣ баъд нисбати забони русӣ нафрат пайдо кардам вақте ки ман омадам интернет соҳиби интернет шидам дидам ки нисбати мусалмонони тоҷик чӣ хел муомила мекунанд дар давлати русия нафрат пайдо кардам нисбати давлати русия нисбати онҳо. нафрат дорӣ нисбати давлати русия? бале 100%. яъне фикр мекунӣ ки русо миллати моро эҳтиром намекунанд? русо имрӯз мусалмонро эҳтиром русо мегӯянд ки таҷики мақсад чурки мақсад ва чёрный мақсад мусалмонро дар тамоми ҷо мезананд мекушанд тоҷикои моро террорист биробарда барои рейтинги путина хезондан бурда зиндонӣ кардестанд ин қадар мусалмонҳоро хай дар тоҷикистон ахборо гап намезананд давлати русияро хамаи давлати русия давлати сурияро чикор кард мардумша ба хок яксон кард шаҳри фаромӯш кардам тамоми давлатҳои аврупоиё зид буданд ки яъне ки зидди давлати русия хестанд ки ин корро кард дар тамоми ҷо мусалмон мекуша бадбахтҳо. бале яъне ба ҳамин хотир ба хотире ки мусалмон мекуша аммо фикр мекунӣ ки масалан русо кӯшиш мекунанд ки моро ҳамчун як миллат аз байн баранд? русо миллати тоҷик ҳамчун миллат аз байн баранд ман фикр мекунам имрӯз мақсади хитоиёе ин кор на ин ки давлати русия. давлати русия проблемаи худша дора имрӯз рости гап аммо хитой 100% мақсад дора ва ҳадаф кӯшиш кардеста ки 45% гуфтестанд мегиранд. яъне барномаҳои шумо дар бораи ҳамин ки чин мехоҳад масалан қаламрави тоҷикистонро бигира барномаҳо дорен дар ин бора? барнома тайёр кардагим аммо видеои ма ки камакак дере ки мебуранд ҳамаш гап техника мебошад ва алҳамдулиллаҳ ки бародаро гуфтагим дамаи ордам кунанд ва аллоҳ аз мо розӣ бошад шахсое ки барои техникаҳои асосӣ ва лозимаи мо дамаи ордам кардастем вақте ки соҳиби техника ки мешавам баъд дар ин масъала видеои дар качествои баланд бо информатсия ва бо далели 100%. хуб дӯстои азиз ин бародари мо абдурахмон аст чунон ки худаш гуфт ки бигем ки сиёсатмадори ҷавон аст ва яъне ки тоза дорад дар сиёсат қадам мениҳад мегузорад ва шумо аз баъзе чизҳое ки бародари азизи мо ҷавоб надоданд ин фикра накунед ки ин бародар намедонад аммо ин сиёсат масалан бо роҳи худша дорад иншоалло ки дар оянда ман фикр мекунам ки агар як сол баъд иншоалло ҳамин саволоро ман такроран аз ин инсон бипурсам дар ҳамаи ҳамин саволо ба хубӣ ҷавоб хоҳад дод чунки ин аввали кори ин нафар аст чунки ин аввалин қадамҳое аст ки бародари азизи мо мегузорад дар роҳи сиёсат чун сиёсат мисли як баҳр аст вақте ки дар онҷа ғута задид бисёри фикру афкорот иваз мешавад. хуб як суоли аслан хориҷ аз мавзӯъ чӣ метавонад сабаб шавад ки шумо дурӯғ бигӯед? ки метавонад сабаб шавад? чӣ метавонад сабаб шавад ки дар чӣ ҳолатҳо метавонед ки дурӯғ бигӯед? ака дурӯғ гуфтан мақсад дигар бинӯяд чиз хатоае мақсад мумкин нест барои мусулмон ва гуноҳае
мо ба ҳар ҳол одам ҳар як фарзанди одам хатокора беҳтарин хатокор ин тавба кунанда мебошад барои ҳамин аммо дар ин масъалае ки чӣ мара водор мекунад ки маҷбур мекунад ки ман дурӯғ гуфтам намедонам ҳолатҳо метавона бошад ки дар он ҳолат метавонӣ дурӯғ бигӯӣ наметавонам гуфта рости гап намедонам медонӣ ки вақте ки як олими бузурги ислома дар як маҷлис суол додан фикр мекунам я 40 савол буд аммо ин олим фақат дар 4 та ино ҷавоб дод ва дар 36 та ино ҷавоб надод и ба чӣ маъно гуфтаистам дӯстаи азиз намедонамам ин як бигем ки илм аст вақте ки инсон наметавонад бигӯяд ки намедонам фикр накунед ки ӯ инсони бигем ки олима ё ҳама чиза мефаҳма майра мумкине ки амира бигӯм бо ман хушуш шудем ами як қиссае ба фикр мекунам имом аҳмад аллоҳу аълам фаромӯш кардем як олим бениҳоят бузург давраи пеша мо медонем ҷамъ мекардан шутур чанд моҳ мерафтанд чанд моҳ меомаданд ва як қавм мақсади гап тангав тилло ҷамъ мекунанд як каса тайёр мекунанд саволҳои худам менависанд ва мегӯянд ки пеши ҳамин олими машҳур мерай ҳамин саволро мети субҳаналлоҳ чанд моҳ тӯл мекунад мерава ба пеши олима саволро мети мақсади гап ними зиёдша намедона фаромӯш кардам номи субҳана имом аҳмад буд фаромӯш кардам нимша намедонам мегӯяд ки ман чӣ мерам мегӯям ки олими бузург надонист ёра дар ин саволҳо ҷавоб дода натонист мегӯяд хайбра бугӯ надонист охе барои ҳамин имрӯз медонӣ бадбахтии дар чие мисол шахсоне ки толибулилман яхел одамош саволе ҳастанд ки наметавонанд ҷавоб надоранд аммо шарм мекунанд аммо аз дили худшон ҷавоб мегардонанд ҷавобҳои хато то ки баъд нагӯянд ки фалони ин саволда ҷавоб дода натонист фатво аз дили худаш метиҳад фатвои дурӯғ ина олимо баъд мегӯянд ки илтимос вақте ки дар саудӣ зиндагӣ кардем вақте аз шумо пурсиданд надонистем бигӯем ки намедонем баъд як хелошон шарм медоштанд вақте надонӣ баъд мегӯянд ки ту чӣ хел намедонӣ рафтаи хондае ку рафтаи зиндагӣ кардае ку ин қиссатҳои баъд шахсии одам айда чӣ сабаб шуд ки шумо аз тоҷикистон биромаден хориҷ шуден ё ин ки ҳиҷрат карден сабаби оянда яъне намехоҳӣ сабабша бигӯӣ не мисли ҳам олим мехоҳӣ бошӣ кадом он олиме ки ба намехоҳам агар ки ман дар бораи олим гап намезанам шояд ки мегуфтӣ не дар ёдам аст ва мехоҳам ки раҳмат бигӯм барои бетаълим бетарбия беқонун будани коркунонии вазорати корои дохили ҷумҳурии тоҷикистон шумо сабаб шудем ки ман имрӯз дар аврупоям шумо сабаб шудем ки ин нафар забони тоҷикиро хуб омӯхта истодааст инам як тарзи кор аст чӣ чиз сабаб мешавад ки мардум дар ҳамин олмон ё ки дар аврупо кӯшиш мекунанд ки забони тоҷикиро хубтар бидонанд чӣ чиз сабаб мешавад то ки ман дар шумо мисол меорам ман имрӯз ба 4 забон суҳбат мекунам бо забони тоҷикӣ русӣ англисӣ ва олмонӣ тоҷикӣ ман форсӣ вақте ки ман дарс мехондам солҳои 2017 ва чӣ хеле ки мо шумо медонем мо дар пеши урусҳо ганда қадр надорем ва ака ман набудам дар русия аммо вақте ки меоянд дар инҷо тоҷикро мебинанд мегӯянд у нас таҷики там чурки баъд ман қатишон додгирифт надорам ҳамин сабаб қати урусҳо дар инҷа баъд дар мактаб шидагем дар синф вақте ки забон меомӯзӣ ку урусҳоро ҳам ҳастанд баъд чӣ хеле ки мо медонем араби зиёда дар инҷа баъд эрониё афғон ин чандин миллати дигар баъд нигоҳ мекарданд дар ман мегаштам дар инҷа қати араб ахи дигар суҳбат монари миллион айси бо форсӣ бо эрониё афғоно суҳбат мекардам бо байси бо забони бо русо бо забони русӣ суҳбат мекардам бо маълимо олмонӣ бо уш ҳамкурси канадагӣ бо забони англисӣ мегуфтанд ва мо мегӯянд яъне ки мошоаллоҳ мақсад ҳамхелӣ яъне ин як чизе ҳаст ки миёй дар инҷа эрониё бисёр пеш тараққӣ кардаянд мисол миллионер ҳастанд миллиардер мисол ваки миллиардер намедонам миллионер ҳастанд бисёранд ва метавонӣ ки бо онҳо додугирифт кунӣ мисол ба мусалмонҳош ва агар ки забони тоҷикиро хуб надонӣ шумо додугирифт фақат бо мусалмонон мекунед бо ҳама мекунам мақсади бо ҳама аммо рафиқ намегирам шахсе ки мусалмон нест яъне аз ҳамон ояе ки дар қуръон гуфтагӣ аст аз ҳамон бигем ки истифода мебаред ва рафиқ намегиред бале рафиқ фақат мусалмон мегирам чанд сол шуда ки мехоҳем дӯст агар ки ҳозир шумо аз ман суол мекардед суолти чӣ буд агар ягон суоле ки аз ман мехостем бикунед рости гап намедонам фикр накардам намедонам ягон чак аз не агар ки масалан шояд ки бисёре аз дӯстон бигӯянд ки мавҷудои кӯҳистонӣ ту инҷа омада мисли прокурор мардумро мепурсӣ худат ягон суол дар ҷавоб метиҳӣ не шумо интервюер ин вазифаи шумо бояд ҳар кас ака бидонад вақте ки агар ки ман аз шумо савол додана пурсам ки чӣ мегӯянд савол додана сар кардам баъд масалан шумо метавонед ки ҷавоб гӯед аммо ҳозир вазифаи шумо ҳеҷ кана агар ки шумо ба ранги прокурор савол додесен ин интервюер ҳамин вазифааш ягон мушкиле нест яъне ҳамин коре ки ман мекунам ба фикри шумо то чӣ дараҷа дар ҷомеаи тоҷикистон метавонад ба фоидаи миллат бошад барои як шахса хуб шинохтан фикр мекунам мисоли гап имрӯз алҳамдулилла зиёди бодаромаро тамошо мекунанд шояд як хеле онҳо чиз кунанд
як хеле онҳо шояд мара хубтар нашносанд. Мисол ман дар шабакаи YouTube худам апрос гузаронда будам. Шумо дар кадом давлат, мисол Тоҷикистон чӣ хеле давлат боша, мусулмонӣ, демократӣ, коммунистӣ, мисол зиёда чандин фоизш, мақсад 90% буд, 80% буд, интихоб кардан исломиро. Ман ҳамчун исломиро интихоб кардам, чунки ҳамчун як шаҳрванд ман мехоҳам ки дар ҷомеаи мусулмонӣ зиндагӣ кунам. Мисол медонӣ чӣ? Wi-Fi гирон боша? Не гирон нест, ягоне чиз мекардам. Медидим ки чанд фоиз додан ки, аммо зиёда аз 50-60% буд ё 80% буд, фаромӯш кардам. 80% зиёд буд. Ки исломӣ гуфтанд. Шояд як хело ҳастанд ки демократанд ки шояд атеист бошанд тоҷик мегӯянд ки Абдурахмон ма дигар тамошо намекунам. Аммо хай мо 5-6 та атеист дорем. Тамошо накунем ҷигар нест атеисто. Масалан нигоҳ бикун. Нигоҳ ки масалан шумо ҳамчун як сиёсатмадори ҷавон рафтан, масалан Тоҷикистон рафтен, Тоҷикистонро исломӣ кардем ба гуфтаи худи шумо. Дар он ҷо нафарон бояд ҳама рӯмол дошта бошанд ё ин ки ҳар як нафар метавонад ба ақидаи худаш боша, озод боша. Дар инҷа гапи мара ки нигоҳ кардан дар кор нест. Бояд бибинӣ ки дар ин масъала Аллоҳ чӣ мегӯяд ва расулш чӣ мегӯяд. Аллоҳ ва расулш бигӯянд ки мушкиле нест, пас мушкиле нест. Ма кием, ма ҳеҷ кас нестам. Дин чӣ мегӯяд дар ин масъала? Дина нигоҳ кардан дар кор. Тамом. Яъни шумо фақат ҷавоб надонед, фақат дин яъни. Ҷавоб дорам, ҷавобам дин чизе бигӯяд. Бале. Яъни хуб ки ози 100% ки намедонам. Барои ҳамин марҳамат мо мусулмонҳоем, дин чизе ки бигӯяд. Ба фикри таслим шудагим, чӣ хеле ки мусулмон буданд таслим шудан, ман таслим шудагим. Ба фикри шумо чун бародаро бозам мегӯм ки мо ту гуфтем дар инҷа, аммо дар ҷое ки ман зиндагӣ мекунам, тугӯӣ шарм нест. Яъни шумо ки ҷоянед Тавилдара? Тавилдара тарафи Кӯҳистон. Окей. Яъни мо бо нафара метавонем ту бигӯем. солҳои охир ҳастанд дӯстои азиз, медонам бародари Абдураҳмон ва худ мамниш хаста шудам чунки аз роҳи дур омадем. Солҳои ахир мо чӣ тавр метавонем ки ҳамин қавмгароиро дар Тоҷикистон аз байн барем? Қавмгароиро рости гапа бигӯм, бениҳоят саволи хуб ва имрӯз мисол ман гандане ки қавмгароӣ нестам ва ман дар ягон ҷо намегуфтам ки мо ванҷием, мо кӯлобием, мо данғарагием, мо қурғанием, баъд хуҷанду дигару дигар. Мақсад бояд бидонем ки националистӣ бениҳоят оқибати безеб дорад, метавонад ҷанг шава. Мисол метавонад ки байни мо шумо гапон мегиреза, қавми шумо ва қавми мо хунрезӣ кунанд. Мисол ҳамиш безебай. Дӯстдорӣ бояд аз барои Аллоҳ боша, не ин ки аз барои қавм. Мисол имрӯз як ванҷие ки мақсад гап атеист мебошен, ма як гапи хуб мегуфтам нисбати мақсад, яъне ки ман кордорош нестам, як бедарак одам мақсад барои мара. Мисол яъне муҳимтар барои шумо ислом аст. Барои ман мусулмон будан шай, барои ман мусулмонай. Бале, чиз яъне ки чотка, яъне ки бо мегӯм ки мусулмонҳо ман ниёз ба шумо дорам мақсад. Мо яъне ки атеист ё ки буд суоле ки масалан мехости ки ман аз худат суол бикунам? Не. Буданд суолое ки ту интизорша дошти ки ман аз ту мепурсидам, аммо ман напурсидам? Не, ман ки спонтан омадам, чизе ки суоле ки мети гуфтам, ман ка ҷавоб кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳем. Ва лицемерӣ набошам мақсад. Чизе ки дар ҳақиқат ҳамин хел аст, ҳамин ҳақиқата ҷавоб диҳем. Ва ҳақиқатам ҳамин хел ҷавоб додистам, аммо медонам ки имрӯз дар сиёсат омадан ва хусусан дар сиёсати тоҷик будан, гапҳое ки ман гуфтам дар Тоҷикистон хусусан смертный казнь, ё ки 25 сол ҳизбу таҳрир мегӯянд, ё ки чӣ мегӯянд, салафит мегӯянд, ваҳобӣ мегӯянд, бо чӣ мегӯянд? Ихвони нав баромадагӣ, сохти конститутсиониро дигар кардан бо яке мегӯянд. Ман бо гуфтесам ҳамчун як шаҳрванд, агар ки мара бигӯянд кадомиша мехоҳӣ интихоб мекунӣ, ман мегирам интихоби худ ман мекунам. Бо мегӯмтон. Имрӯз мақсад ман бо гуфтамтон ки мақсади ман ҳамин ки дини мара нарасем. Шумо худтон имрӯз беномусиро интихоб кардем. Духтаро мо имрӯз оилаҳои ҳамон высокопоставлени чиновникиёро медонам, чунки дар гимназияҳо хондагим ака, сумдоро будан ҳамсинфомон, медонам ки шумо чӣ хеле зиндагиро доред. Зиндагӣ мисол беномусона, духтаротон гапотонро намегиранд. Субҳана духтаротон либосе мепӯшанд ки Амстердам метамерен улица красных фонарей нависаге, яъне ки доҷа фоҳишҳо зиндагӣ мекунанд. Духтаротон ки фоҳишҳо либос мепӯшанд. Валлоҳи. Ва шумо имрӯз як қавле ку мегӯянд дар ҷомеа як фоҳиша бошад, мехоҳад ки ҳама фоҳиша бошанд. Чунки вай бо хеле чилик нишон метиҳанд, мегӯянд ки ту фоҳиша, фу мисол. Ман мехоҳам ки ҳама инҳоро ман мехел беномусанд, мехоҳам ки тамоми миллати тоҷик беномус бошад. Заношон ҳиҷобошонро бигиранд. Ва бибинед, тавсия доданд ки ҳиҷоботонро бигирен, ҳеҷ ка нагирифт. Рафта редо кардестан милисахона мебаранд, таҷовуз мекунанд, наъузубилла. Мебаранд, метарсонанд ки мо шуморо мебахшем, ҷарима мекунем 5000 сомон, до он вақте ки дар радиои озодиаматон дидем ки модари мара маошиш 450 сомон тақрибан буд. Яъне ки як сол бояд модари ма кор кунад, то ки ҷаримаи ҳиҷоба биспора дар Тоҷикистон, дар давлати соҳибистиқлол, демократӣ ва дунявӣ. Ва имрӯз вақте ки мепурсем ки чӣ ба ҳиҷоб мумкин нест, мегӯянд Тоҷикистони мо дунявӣ.
این بیناموسی ما دنیوی بودن نه فقط در بیناموسی میدونن. دنیوی فقط برای اون فحشا فحشا و رنگ فحشا لباس میپوشن، اما مسلمانان نه. اعوذ بالله دشمنای اسلام. خوب دوستای عزیز، تشکر برادر عزیز عبدالرحمن. دوستای ما در اینجا کم خسته شدن، فکر میکنم میخواهند که به طرف خانه بریم. دوستای عزیز، یک بار دیگه میگم که در پیش کامیرای منوچهر کوهستانی، خود زن هستی خود مرد، میتونی که صحبت بکنی. اگر مشکل داری، اگر میخوایی که درد دلت را مردم بشنون، اگر میخوایی که مردم خودت بشناسن، میتونی که در فیسبوک منوچهر کوهستانی بنویسی. من ان شاء الله در کجای هستی کوشش میکنم که بیام. خوب در اروپا باشی اما در آلمان باشی خوبتر است. با اون خاطر خوب بازم تشکر میگم برادر عبدالرحمن. ان شاء الله که موفق باشین در کاراتو. از شما انتظاری داریم که ساحه فرهنگ بیشتر ان شاء الله که بگن که برای مردم معرفی کنین، به خاطری که من فکر میکنم اون ملتی که فرهنگش در دستش نیست، اون ملتی که از فرهنگ خودش بیرون است، اون ملت پیشرفت کردن نمیتونه. آخرین سخنان شما برادر عبدالرحمن. آخرین سخنان ما همیه که امروز زیادی سبب اونه که امر معروف کم کردگان، علمای ما را زندانی کردن، از نگاه دینی، علم دینی جوانان ما کم کم شدن متاسفانه. و امروز بدون اینکه یکم از ما سر کرده و کسی که از در روی دنیا همه ما گناهگاریم و گناههای ما سبب نمیشوند که ما عمل نکنیم. راستی گپ. و الله سبحانه و تعالی به نهایت بخشنده و به نهایت مهربان است. و وقتی که اگر شما گناهگار باشین میتونین که توبه کنین، گناهتون دیگر نکنین و یک کوشش بکنین که جامعه را تغییر بدین. امروز زیادی برادرای ما داریم که یک توبه میکنن، میخزنن، کوشش میکنن، شناسایی داشتن، میگن که تو دعوا نداری که این خیل بدی یا که آن خیل بدی. پس این آدما را مقصد گپ با زبان امروزه ما خیتر میگن یا که جاهل میگن، نمیفهمیدگی علمشون کم، اهمیت ندین. ما امروز نیاز دارم والله قسم یک عبدالرحمن بسندگی نمیکنه. امروز سبحان الله باید در روز ما 5 تا ویدیو ببرم و 5 تا اگر که ما ویدیو در یک روز ببرم اوج به معنی میشه، مردم تماشا نمیکنه. زیاد آدما با مانند عبدالرحمن امروز جامعه تاجیکستان نیاز دارن تا که با زبان تاجیکی بخزن، ایش یک مسئله را گپ زنه، اونش یک مسئله دیگر را گپ زنه، سومش یک مسئله دیگر را گپ زنه. و با میگم تام برادران عزیز، ما یک بچه تسلیم شدگیم. ما مثال گپ وقتی که سر کردم زیاد خطاگی داشتم. امروز هم مثال خطاگی زیاد دارم نه و ان شاء الله که روز تا روز آدم مثال زندگی میکنه خطاگی خودش میفهمه. و وقتی که ما در می صحبت میگم خطاگی که گفتم پس مود بعد دلشکسته نشوین. بدون اینکه عبدالرحمن هم رنگ یک آدمی عادی خطاکاره ایرم خطاگیش میگوین و اصلاح میشوه. از همین سبب برادران و خواهران عزیز، همه شما میدونید کانال ما را، شبکه اینستاگرام ما را، شبکه یوتیوب، فیسبوک، در همون تگ سلکام چیزا می نویسم. وقتی اگه اون خطاگی که گفتم شما میتونید که مرا اصلاح کنین و ما در آینده این خطاگی را دیگه نمیکنیم ان شاء الله. و رنگ وقتی نه دعا میکنم که الله سبحانه و تعالی از هر یک تای ما و شما راضی باشد و تمام.